Поможіть, я не зможу там керувати. Ежура, ман ҳамин ҷоям. Худоро шукр. беморхонаи саҳроӣ дар наздикии шаҳри Часофяр, минтақае ки он ҷо ҷанги шадид идома дорад. духтурон талош доранд бифаҳманд ки сарбоз боҳуш аст ё на. духтури анестезолог ё мадҳушкунанда Осмач мегӯяд шумораи захмиҳо хеле зиёд аст ва онҳо барои иваз кардани дастпӯш вақт намеёбанд. кор дар ин ҷо 1 дақиқа ҳам қатъ намешавад. ин мӯзаҳои хунини як сарбоз аст. табибон либоси низомӣ ӯро дар танаш мебуранд то фавран ҷароҳатҳояшро тоза кунанд. Ворог підступний, застосовує все. душман маккор аст. аз ҳама чизе ки ба таври механикӣ ва ҳам кимиёвӣ ба инсон зарар мерасонад истифода мебарад. ҳама чизеро ки манъ аст ба кор мебаранд. аз захмҳо мо чизҳое пайдо мекунем ки ба ақл рост намеояд ки чӣ тавр ба он ҷо ворид шудааст. Що там могло таке влетіти? А ну слідкуй за моїм пальцем. ба нақли пизишкон бо пайдо шудани мошинҳои зирехпӯш вазъи онҳо хеле беҳтар шудааст. имкони интиқоли захмиён аз майдони ҷанг акнун бештар аст. баъди мӯътадил шудани сиҳатии низомиён онҳоро барои ҷарроҳӣ ва табобати минбаъда ба беморхонаи дигар мефиристанд. тамом, хайр ҷура, то дидор. дафъаи дигар фақат барои қаҳванӯшӣ биё. бе ин мушкилот. шаҳри Часов-Яр ки он ҷоро нерӯҳои украинӣ муҳофизат мекунанд, қариб хароб шудааст. ин наворҳоро низомиёни украинӣ аз батальёни Донбасс нашр карданд. ноҳияи канал ки сарбозони украинӣ бояд он ҷоро тарк кунанд, пурра ба хок яксон шуд. ба иттилои ситоди кӯли Украина ишғоли ин мавқеъҳо номумкин буд. ин ноҳияро ки нерӯҳои Русия онро тасарруф карданд, рудхонаи Донец, Донбасс ва Часов-Яр ҷудо мекунад. қисме аз шаҳр дар он тарафи канал таҳти назорати нерӯҳои Украина аст, аммо зарбаҳо қатъ намешаванд. Кожен день наступи, кожен день. ҳар рӯз ҳамла мекунанд. ҳар рӯз онҳо талош мекунанд мавқеи моро рахна кунанд. кӯшиш мекунанд тамоми самтҳоро бурида вайрон кунанд. ба гуфтаи низомиёни украинӣ, агар артиши Русия тавонад ба қисмати дигари шаҳр роҳ ёфта Часов-Ярро пурра аз худ кунад, онҳо ба як дастоварди муҳим ноил мешаванд. аз он ҷо метавонанд ҳамла ба Константиновку, Краматорск ва Славянскро шурӯъ кунанд.